Эм Буракшо. Дидан ҳам духтар, яда духтар мега ки мега ки чӣ? Намешава ки ҳам Буракшоро ягон тоҷика бидем, ягон духтараки тоҷика. Ман чиш бухум дига Буракшо? Хеле гап мезана ин духтарай. Ман ҳаминҷа, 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 ҳаминҷа зиндагӣ мекунӣ ино. Зиндагӣ мекунӣ иҷа, иҷа. Дар дуруни ҳамин хонаҳай зиндагӣ мекунӣ. Ай ба духтарои тоҷик ба тоқатан Буракшо. Реперора мешиносӣ, кем Буракшо? Аммо дар чӣ гуфтанд? О, реп меган, ку на реп меган. О, О, дар чӣ гуфтанд дори худати не калом. Сирои. Ба худо ҳамин ғарибӣ меган, бай меган, ку ҳамин реп меган ғарибӣ, ку ака ба. О, гурӯҳи ҳар ғариборо резондан як хелеш ба худо. Хеле. Мега зангирӣ меган, дига зан наметавонам, мега дамаспора дар кор. Худо тари акай Буракшо. Ғарибӣ меган, ин ҳам ака ғарибӣ меган дар боло битон хове меган кор гап мезанад. Кем Буракшо зангирӣ мерем, ҳеҷ чизам насиб. Пула ҷамъ накардӣ, брат? Ту иншоаллоҳ ҷамъ мекунӣ, акаме ки мере ҳеҷ ки занат наметавонад, мега ту ғарибӣ наметавонад. Ту Россия мега наметавонад. Ози ба фикрам баъди карантин ҳама одамо ғарибида хона мегирида ку. Ралик ака, о як тайгаша ралик меган, худа дамашоси ҷабачои тара мешинасан ака. Ғарибӣ мега дар болои битон кор ман реп гӯш намекунам ака. Як омад рӯи кардам гӯштам кӯла бача ахиро гандаи баъд беоб гурӯҳ аган. Айда ғариборо дӯст медоре на ака репгӯида даршон як кафо чӣ Гап нест. Кисан мета. Ай метанам да гиҷо Дарай умере. Дарай умере метамона патагам моро настагам гуфта уда инстаграм мегуфта ки мекунӣ кали. Э, акай Буракшо зинда боше ба худо. Баба метавонам. Мегирад италиан. Акай Буракшо. Чӣ нашуд? Вирус ду тарафо чӣ шид? Энги нашуд? Бача, дар ҳамин дунё ҳама дунё карантинае ку. Не, мақсад тарафҳои шуморо эълон накардан карантин. Эълон кард. Ози мега пага пага дига пага дига ҳамаро маҳкам мекунам, масҷиду чиай ҳама маҳкам мекунам мега. Шикорам рафтан намешавад дига акай Буракшо, а? Кор нест. Тези ам Мехрехкав. Ақаллан ҳам шикорам меши нерафта. Намешавад. Беҳтарин ба худо акай Буракшо. Чойхонада якем баки ҷода ё Хона дамчилик дарё. Хонада. Хона маҳкам кан ки бира акай Буракшо. Ина ҳамиҷа камтар ҳаво кашид брат.